Салом алейкум бачаҳои тоҷик. Ина мо дар ғарибием дар Санкт-Петербург. Короче, скалади 42 да базаи калинский да кор кардем. Короче, дини миллион минус рафтага, бори куричко кадаги. Ина ин одама машина рус кард овардаги намҷа. Ина ин братан қариб бо. Ина одамо ина миёянд. Ина ҳама ина миё. Короче, дини миллион минус рафтага. Ира ай куричко дид якним мошина ойлика надидем братан. Ҳама почаҳон тара. Фаҳмиди? Ҳама почаҳошон тара. Ба ҷои раҳмат хоҳаршон гом ҳамкалӣ кардан. Ина братан ба номи худо мурдаста. Мошина ман худам шикоятам давида. Гирефта рафта паспорта ҳамаи да дасти ҳамя. Ина ҳаматон бачаҳо ина як сёнка кина ҳаматон як суханӣ кина илтимос айшо. Ина камерачи маю ме ягон проблема боша маю. Салом алейкум бародарон. Мо посолство занг задем, посолство Санкт-Петербург. Се номер дод, ягон таш атчат накардам. Ба номи худо мо тоҷикеме. Чӣ хеле мо дар ғарибием бародаро. Шумо худтон фаҳмен охи. Зиндагиам ва чаш ягон почам тара. Се мошид ман ягон чина ягон сум надодиам. Якини мошид бля. Ду рӯза мо ягон чина. Галзан кия гав мезни. Галзан. Бобой ниёзо. Таго мо хтона уважат мекунем биё. Зам биза керим ада истода дар даҳан шумо бо. Дар даҳани мурпург мегӯӣ охи биё. Далшид. Галзане биё эй. Ина адел ина адел пеш адел даи. Биё. Галзан. Ина мо бачаҳои тоҷик катӣ. Дар Калинский районе. Дар Санкт-Петербург. Калинский база да кор мекунем. Ҳамагӣ 40 нафарем. Айбани ҳам 40 нафар дар склад чи ҳодиса рух додагия ҳеҷ кана медона. Дар вақти ҳамин ҳодиса шефи ҳамин склад милисора файро кард. Грузчикоро угражат кард ки шумо бори склада дузидед ки кори ҳама закупчикои хичона. Ина тоҷикоро нигоҳ кунед ҳамаш дар адилен ина нишонте. Паспортои ҳамаро гирифтагиҳои моро дар мошин маҳкам кардан дар валда ки ҳаво намедуро. Ина бача қариб бумбира. Ози паспорт шумо дар тан донеста? Паспортои мо гизина тан иличе мози дар майдон. Моро паспорто нагирифтан ин бачаро хулф кардан қати моя ҷоя. Ина борон набинем, борон бори деста. Айбаё илтимос кардем ки дара бишком андак мебира намекунем қадри тоҷика бичия. Посолство занг задем атичат наметия. Мега ки тоқат кунед ина ҳоли бача. Мо видеоролик мекунам посолство. Мо дастгирии мардуми тоҷике. Се та номер ба номи худо интернет ётем занг задем. Ягон раз атичат намекунам. Чӣ хеле даст гирем братано ойли ки хитона барзани хитона намхели кана чӣ хеле мешем. Ба номи худо ҳаматон ку шиками хитона фикр мекунем. Намедонем ки дар ҷа мардуми тоҷики хеле азоб кашидеста. Барои очишагон барои тоҷик ман сари очишашон мегум. Дар кичи апашон мегум. Фаҳмиде? Ина снимат кардӣ братан? ҳамаш снимат ай газане чие меги? Посолство занг сахранита ҳамаш. Ягон ягон Калинский район. Адели 21 братан. Чӣ дина адел? Чӣ мехоҳӣ? Адилени 21. Кондратевский ном дора. Кондратевский проспект. Угражат кардам братан, угражат кардам дарамам наш. ҳамата мегирам. Ма фаҳмиде 10 минут иҷзат кардам. Худам дараш кардам. Қариб бумбира ба номи худо скори падарӣ бутум ҳар директора паспорто дар дасти баёя. Мо намедонем чикор кунем. Заета блад ина хитон блад дулит кунем братано. Вот посолство по-любому. Инай братана ҳолша бине. Нигаҳ кунед ше майла ҳама ига нигоҳ кунед. Биё галзан ки ай гав мезинад? Ниёзов, ягон сухан Ниёзов. О шит. Всё уже.